ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам барои шумо давоми амр аз продажаи дубайский 150 смоки сатсуми шидагиян санги хамелеон қатиян. Мисол касе ки хамелеон мефаҳма чӣ санги зурай давомша барои шумо нишон медиҳем. маромад на якмаш ҳамаи деюмаш бинед чӣ зуран нарх ё 100 сомон распродажаи калон шидагия. чӣ гуфтем соҳиби дукон грин карта ки бирид чизоша ки нархи оптум додистай и санги ё фарқ мекуна. бозордам ҳастай арзонтар яки качества и санга надоран. И санг вообще якм сорти хамелеонай баъд ба дараҷаи оли зурай. дубайский материалоқ задагиай и дубайский материалом хичон якм сортан ҳамаям бе якм сортан санги аждаҳор формаи аждаҳор хати задагиар яъне ки қолаби аждаҳор хати не дилчашам ҳастай. ҳар хела санги вентиляторам ҳастай ҷида қолаби вентилятор мегӯям ихелишам ҳастай. марҳамат касида ки дар корай модина боша парафтардим имрӯз иёшай ина расвидкотон кадоме ки дар маъқул мешава фақат тестар кунем ки чиваки ҷида камтаран мисол дутаи се донаи мондагиян шумо метавонед ки тестар харидорӣ кунед. ана чизое ки ҳозир шумо дидестем ҳамаш дубайский якм сортан. материал дубайский якм сорт санги хамелеонай мисол касе ки ра мепӯша 78 хушру намудор мешавад. 78 хона дамбош фарқ надора. и цвет зада неста барое ки сангаш якм сортай. хели санг бозорда нест. ҳара ами шумо метавонед ки тестарак харидорӣ кунем. ҳамин чизое ки шумо дидестем ҳамаш пакет дани время ҳастай. қолаби аждаҳор қолаби вентилятор ина марамад бинед вентилятор чӣ блес метавон касе ки мегира дам мегира гуфти ҳамо духтаракҳои ёш дам мегиранд касе ки мегира. ин чизое ки мо шумода рекомендатсия метиҳем фаҳмед ки чизои якм сортан. ина расидкош марамад чизои расидкотона шумо вибр кунед инҷа бигиред чизе ки маъқултонай фақат тестар ки тамом нашавад чиба ки ё сола ҳар кадомиш 3 дона 4 дона ай баъзиш 5 дона ай то 2 дона сар мешавад то 5 донаи мондагиян не ки тоза каниё хеле мисол бигем витрина нестанд ки хеле ифлос шидагӣ бошанд ё ки гард гирифтагӣ бошанд. просто ҳам хеле ҷамъ кардагӣ овардагӣ маромад бинед чизе ки шумо мебинед 100% чизи нағз мегиред. я бор дига такрор мекунам сангошон хамелеони якм сорт. сангам якм сорт дуюм сорт дора материалам дора якм сорт дуюм сорт санги вообще фарқ мекунад. ай дига санго фарқият дора. баъд качествои сангам хушрӯ задагӣ санга хушрӯ качество қатӣ мезанад. маълумот партои болемида партофтон гирем чизе ки шумо дидистем ҳозир дани время ҳамё ҳастанд. воқеи сарбаланду обод бошен. ҳамин видеоро битонен ба дигарро падилиса кунен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунен. худоҳофиз.